имрӯзҳо дар деҳоти воруху чоркӯҳ, сурху зумрад, колканду чилгазӣ ва лаккон корҳои бартарафсозии оқибатҳои муноқишаҳои назди сарҳадӣ бо маром ҷараён дорад. Бояд тазаккур дод ки ба зарардидагони даргириҳои марзӣ кӯмакҳои моддии асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастрас карда шудааст. айни замон дар шаҳри Исфара ситоди вилоятӣ оид ба бартарафсозии оқибатҳои муноқишаҳои назди сарҳадӣ фаъолият дошта, тақсимоти масъулияи сохтмонӣ ба сокинони зарардида, бартарафкунии оқибатҳои даргириҳо, таъмини аҳолӣ бо маводи ғизоӣ таҳти таваҷҷӯҳи хоса қарор дорад. таври масъулини ситод иттилоъ доданд, ба ҳар як оилаи зарардида барои барқарор кардани хонаҳои истиқоматӣ 10 тоннагӣ семент, 120 донагӣ шифер, 2 тоннагӣ арматура, 20 ҳазор донагӣ хишт, 8 кӯби тахта, дару тирезаҳо ҷудо гардид. манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон дар кӯтоҳтарин муддат бунёд ва бо тамоми ҷиҳози зарурӣ таъмин хоҳад шуд. барои зимистонгузаронии ҳар як оилаи зарардида ба миқдори 100 килограмм орд, 50 килограмм биринҷ, 50 равған, инчунин пиёз, сабзӣ, картошка, макарон, шакар дастрас гардидааст. маврид ба зикр аст ки дар Исфара 90 оила бесарпаноҳ монда, тибқи супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои шаҳрвандони зарардида то моҳи ноябр хонаҳои истиқоматӣ аз нав бунёд карда мешавад.